ассалому алайкум ҳамватанони азиз, падарон, модарон, бародарон, хоҳарони гироми қадр. Бо шумо ҳастам ҳусейн нурдинов аз канали фикри шумо. дӯстони азиз, имрӯз як эълони таъҷилӣ дорем. илтимос бар шумо мекунем ки ҳамин наврро падлиса кунед. бародарое ки такси кор кардан мехоҳед, пулро бегона накунед. бародарои худмон таксопарк доранд, номерошон дар зер навор мешавад. шаҳри Москва, шаҳри Питер, шаҳри Самара, шаҳри Екатеринбург телефон кунед, подключит мекунем. дӯстони азиз, иншоалло мо дар хизмати шумо ҳастем ва ногуфта намонем. дар шаҳри Москва будагиҳо литсензия лозим аст, дар дигар шаҳрҳо бе литсензия мешавад. дӯстони азиз, илтимос наврро падлиса кунед. номеро дар зер навор мешавад, занг занед, мо дар хизмати шумо. ва ногуфта намонем, бародаро канали худшонро доранд. подписания дар комментария мақсад мешавад силкаи каналшон, дар омада подписатсия мекунед. дар хабарҳои нав ба нави ҳамонҳо мақсад дер намекунед, тамошо мекунед дар канали худшон. боқӣ дар амони аллоҳ бошед, худатонро эҳтиёт кунед. бародарое ки такси кор мекунед, бо суръати паст равед. дӯстони азиз, ҳамватанони азиз, бародарои азиз, худатонро эҳтиёт кунед. боқӣ дар амони аллоҳ бошед. ассалому алайкум мардуми ғариб, бародарои тоҷик. аллоҳ ҳамаи мо шумо нигаҳбон бошад, зинда бошед, худтон эҳтиёт кунед. бародаро таксопарк дорем, мо подключат мекунем. Яндекс такси, правои тоҷикӣ, узбекӣ, метавонед ки занг бизанед, номеро дар тои экран ҳастан, подключатон мекунем. бародарое ки дар шаҳри Москвае обязательно лицензия, Питер, Самара, Екатеринбург без лицензия подключат мекунем. аллоҳ ҳамата нигаҳбон бошад, зинда бошед. баъд бародаро ютуб канал дорем, метавонед ки ба дурои дар канал обуна шед, хабарҳои нав интизор шед. аллоҳ нигаҳбонтон бошад, доргӯ бошед.